Пас имрӯз вақти шавҳарои мо айдар медуранд, бояд мо чеҳраи кушода дошта бошем, бояд мо тоза бошем, бояд мо хушбӯӣ дошта бошем, ки вақти шавҳарои мо имрӯзҳо дар ҳамин кӯчаҳои мо чарх мезананд, хусусан дар маршруткаҳо мешинанд, тамоми намуди ҳамин синаҳои занҳо тамошо мекунанд, тамоми намудша. Ҳамин маршрутка як бор аи синишин то ӯ синиш рав, ҳами хел зани медрояд, духтарай вай, занакай вай, чӣ хеле боша, ба ҳазир тамошо мекунӣ, хам нашида. Агар хам шид, то нофоша мебинӣ. Пас агар зан ки зинат дошта боша, зебоӣ дошта боша, хушбӯӣ дошта боша, ҳамун мард ҳамун занҳоа дид, чашмша мекана, мега аин зеботар дар хона дорам. Вақте ки шавҳарое ки зан мегиранд, муқобил нишон метиҳанд ба занои худ, ман фикр мекунам аввал гунаҳгор мо занҳо худмон ҳастем. Агар мо нисбат ба шавҳар меҳрубон бошем, агар мо нисбат ба шавҳар покиза бошем, худмона эҳтиёт кунем аз тамоми мисол дигару дигар корҳо, алҳамдулиллоҳ шавҳар моро иншаалло ки ҳурмат мекунад. Вақте ки бечораи шавҳар дар ҷога як бор даст дароз мекунад, ба ҳамун бӯи арақу ба ҳамун бӯи гову молу дигар бо бечора чанд бор усхора худам бефараем. Бинед чӣ қадар мо занҳо муқобил нишон метиҳем, ки мега Парвардигор ки агар зане ки шавҳари худа бо рафтори хуб, бо бозиҳои ошиқона мега, шаб мега ӯ даъвати ӯро мега қабул куна, ӯро ризо куна, мега тамоми паррандаҳо дар осмон, тамоми моҳиё дар дарё, тамоми махлуқоти рӯи замин мега раҳмат мефиристанд бар ҳамин зан то субҳ. Агар мабодое мега дар ҳамин шаб ҳамин зан умрш боқӣ набоша ва аз дунё гузара, Аллоҳ ӯро ҷаннатӣ мекунад. Вой бар ҳоли зане ки ҳамун шаб даъвати шавҳарша рад кард ва то субҳ ӯ шавҳар худаш медонад чӣ гуна хоб мешавад ва тамоми ҳамин моҳиёву паррандаҳову махлуқоти рӯи замин ва ҳам осмон мега барои ҳамин зан лаънат мефиристанд, наъузан биллоҳ. Агар мабодое ҳамун зан ҳамун шаб аз дунё гузара, наъузан биллоҳ, ӯ дӯзахтӣ мешавад. Пас хоҳарон, модаро, дақиқаи кора и ягон мега ки дар ҳақиқат кардани ҳол аз Худо шарм дор, шарм мадор. Чизе ки алҳамдулиллоҳ аз шариат ба мо шумо омаду расид, и ҷои шарм доштан нест. Оне ки мега вақте ки ҳазрати Робияя мега суол карданд ки барои чӣ шавҳар намекунӣ ва ту ин қадар як зани ботақво ҳастӣ, ва се олиме ки мега наздиш омад гуфтанд ки биё ки шавҳар да буро, ту худ медонӣ ки Аллоҳ мега беҳтарини зан ҳамун зане ҳаст шавҳар дора, беҳтарини мард ҳамун марде ҳаст зан дора, пас биё ки ба шавҳар буро. Мега се суол метиҳам, агар дар суолом ҷавоб диҳ, яке аз шумо интихоб мекунам. Ва мега олимо ки қадар олими ҳамун замона буданд, фикр карданд ки дар саволҳои ҳазрати Робия посух гуфта метавонанд ва гуфтанд ки бигзор. Ва мега гуфт саволи аввали ман ҳаминае ки шумо худ медонед ки ҳазрати Одам алайҳиссалоту вассалом мега Парвардигор халқ кард ва мега дар ҳолате ки мега ба ӯ ӯра халқ кард, мега рӯҳҳоя назди ӯ мега даъват кард ва гуфт ки рӯҳҳо бар ҳазрати Одам саҷда кунед. Ва дар ин ҳолат мега рӯҳҳо ду қисм шуданд, қисме аз ҷониби дасти рост ва қисме аз ҷониби дасти чап, ва қисми аз ҷониби дасти рост буда мега саҷда карданд ва қисме аз ҷониби дасти чап буда мега саҷда накарданд. Шумо худ медонед ки ононе ки саҷда карданд ҷаннатиянд, ононе ки саҷда накарданд дӯзахтиянд. Пас гуфт шумо бигӯед ки оё дар он ҳолат рӯҳи ману шумо аз ҷониби дасти рост буд ё аз ҷониби дасти чап? Ва олимо мега оҷиз монданд ва гуфтанд ки ё Робия, ин илми ғайба, ина ба ҷуз Аллоҳ касе намедонад. Пас гуфт саволи дуюми мана гӯш кунед. Гуфт вақте ки ҳамаи мову шуморо дар ҳолате ки малакулмавт ба сӯи қабзи ҷони мову шумо мебиёяд, дар ҳамин ҳолат гуфт шайтон азозил гуфта ба сӯи қабзи эмони мову шумо мебиёяд. Дар ин ҳолат шумо бигӯед ки эмони ману шумо дар ҳамин ҳолат аз чанголи шайтони лаин гуфт нигаҳбон мешавад ё на? Ва олимо гуфтанд боз ҳам оҷиз, боз ҳам гуфтанд ки мо намедонем, ин суоли тура ба ҷуз Аллоҳ гуфт касе намедонад. Гуфт ки набошам саволи севуми мана гӯш кунед. Гуфт ки вақте ки ману шумоя ҷонмона Худованд қабз мекунад, мегирад ба воситаи малакулмавт, гуфт вақте ки моро дар қабр мемонанд, дар сӯи гуфтак мо ду малоики мебия барои саволу ҷавоб, саволу ҷавоб мега, дар ин ҳолат мегам Номаи аъмоли мо ва шумоя оё ба дасти рост дода мешавад ё ба дасти чап? Олимо гуфтанд, ки инам илми ғайб аст, ба ҷуз Аллоҳ ира касе намедонад. Гуфт набошам, гуфт дар рӯзи қиёмат вақте ки гуфт ҳамаи дунё ба охир мерасад ва ду гурӯҳ ташкил мешавад, гурӯҳе аз ҷаннатиё ва гурӯҳе аз дузахтиё. Шумо гӯе ки ману шумо дар гурӯҳи ҷаннатиёем ё дар гурӯҳи дузахтиё? Олимо гуфтанд, ё Робия, суолҳои ту ҳамаш илми ғайба, ира гуфт ба ҷуз Аллоҳ мо касе намедонем. Робия гуфт пас бигӯе, гуфт ақл чанд нав аст? Гуфтанд 10 нав. Чанд навъи он? Гуфтанд дар занай чанд ақл, гуфт чанд ҷузъ дорад? Гуфт 10 ҷузъ. Гуфт чанд ҷузъи ақл дар занай, чанд ҷузъи он дар мард? Олимо гуфтанд 9 ҷузъи ақл дар марда, 1 ҷузъи он дар зан. Гуфт оре. Пас гуфт бигӯе ки нафс, шаҳват чанд ҷузъ дорад? Гуфтанд 10 ҷузъ. Робия гуфт чанд ҷузъи шаҳват дар зан аст ва чанд ҷузъи шаҳват дар мард? Олимо гуфтанд 9 ҷузъи шаҳват дар зан, 1 ҷузъи он дар мард. Пас гуфт ман бо ҳамин 1 ҷузъ ақл, 9 ҷузъ шаҳват, ба ҳамин саволҳое ки ба шумо додам қадар маинаи мана, ақли мана азоб мекунад. Чӣ гуна ман фикри дунёю фикри шавҳар кардан кунам? Олимо ҳамчунон аз худ шарм кардан ва аз назди хонаи Робия рафтанд. Пас хоҳаро, мо ки зан ҳастем, ҳаргиз мо бояд худмонро паст ҳисоб накунем. Зану мард алҳамдулиллоҳ ҳар ду бандаи Аллоҳанд. Зан бе мард наметавонад, мард бе зан наметавонад, зеро ки холиқи мо ва шумо Аллоҳи ягона аст. Агар ӯ холиқ ки дар байни сифатош олим ай алҳамдулиллоҳ бо илми хеш банда халқ кард, агар медонист ки зан бе мард метавонад, мард бе зан як махлуқ халқ мекард, фақат мард ё зан халқ мекард. Аммо ки ин ду мисол махлуқа халқ кард, инш бе инш наметавонад, инш бе инш. Бисёри мардҳо мегӯянд зан ақли кӯтоҳ дорад, мӯи дароз. Мо бояд ҳаргиз ба ин сарфанд набошем, зеро ки алҳамдулиллоҳ як ақлиам боша. Агар мо ҳамин як ақла мо кор фармонем, алҳамдулиллоҳ мо азоб кием, ӯро дар гардиш дурорем, иншаллоҳ ҳамчунон ақли пуррая. Мебинем ки аввалин махлуқи, аввалин уммате ки ба ҳазрат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам имон овард, ин зан буд, ҳазрати Хадиҷа. Аввалин шахсе ки дар раҳи ислом ҷони худро қурбон кард, инам зан буд, ҳазрати Осия. Пас мо аз ӯ занҳо камӣ надорем. Мо ҳам алҳамдулиллоҳ ҳамон узви баданем ки Аллоҳ ба ёда дод, мо дам дод, аммо ақли оно пурра буд. Оно ҳамчунон имтиҳонҳое ки Худованд ба сари оно овард, мо дуо кунем ки ба сари мо ва шумо набиёрад. Мо қадар имони мустаҳкам надорем, сабри ӯ имтиҳонҳо мо надорем. Аммо ки мо бояд мега илм аз кай, аз гаҳвора то ба гӯр. Парвардигори Раббулиззат мега бандаҳое ҳастанд ки пас аз маргшон мега онҳоро нигоҳ мекунӣ, дар саршон ҳамин қадар ҳуҷайраҳое дода будам, яъне ақле ки дода будам, дар тӯли 70-80 соле ки зиндагӣ кардан дар замин, вақте аз дунё гузаштан, ҳамун ҳуҷайраҳо хоманд, мегуфт кор фармордагӣ нестанд. Имрӯз мо мегӯем ки мо зеҳнмон кундаю дигар дигар. Мо кӯшиш кунем, зикр зиёд кунем, ин ақл бедор мешавад. Мо агар ӯро дар кор дурорем, алҳамдулиллоҳ, ҳамин ҷасади инсон бовар кунед, як заводи бузурге ки кор мекунад, бузургии як ҷасад аз ӯ завод зиёд аст. Ҳамин як ҷасади як инсоне ки Аллоҳ ӯро халқ кард, як завод бузургии ҳамин инсон аз ҳамун завод зиёд аст. Вақте завод дар кор медирояд, инсон ӯро дар кор медирояд, болои ҳар як станокаш инсон аст. Аммо ин ҷасаде ки алҳамдулиллоҳ Аллоҳ халқаш карда, мо иро ҳамин хел тамошо мекунем. Як бор китоби одама дохили ҷасада нигоҳ кунем, ҳар як рагчаҳое дорад ки ӯро Аллоҳ худаш метавонад дар кор дароварда. Миллиард миллиард бор то вақти марг ин ангуштҳо кор мекунад, ягон бор аҳамият наметиҳем. Агар ин як бор якта шикана, дига хам нашавад, баъд ба қадри ин мерасем. Ин даҳони мо дар луқмача обе ки ин қадар ин забона дар гардиш медурад, мо ӯро аҳамият наметиҳем. Аммо агар дақиқаи ин оби даҳони мо хушк шавад, инсон сухане гуфта наметавонад. Алҳамдулиллоҳ ин чашмое ки мебинем, иқа биноӣ мебинем, як зане ки ё як марде ки чашмош нобиноа, ҳамуҷада бояд шукрона кунем. Аллоҳ шукр мекунем ба биноӣ. Ин нафасе ки дохили мо ва шумо меравад, ба як нафасе ки дохили мо ва шумо медурояю берун мешавад, ду малоик дар хизмат аст. Ва дубор инсон ба ҳар нафас бояд шукрона кунад. Як малоик нафаси моро дохил дурора, малоики дигар иҷозати берун баромадан метиҳад. Ин неъматҳои Аллоҳ бешумора, бовар кунед, хоҳару модаро.